сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Бустон оғоз гардид. Дар шаҳри Бустон сарвари давлат бинои нави истиқоматӣ барои хизматчиёни ҳарбии ҷузву томҳои вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки дар гарнизони Суғд воқеанд, ба истифода доданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода додани бинои истиқоматӣ барои хизматчиёни ҳарбиро тӯҳфаи арзанда арзёбӣ намуда ба соҳибони хуштолеи манзилҳо дар вазъияти тантанавӣ шахсан калиди ҳуҷраҳоро супориданд. Бинои нав, ки аз 5 ошиёна иборат аст, аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ бунёд гардида дорои 45 хонаи истиқоматии 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ мебошад. тавре аён гардид, ҳамаи хонаҳои истиқоматӣ бо ҷиҳозу лавозимоти рӯзгор таъмин карда шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нафароне, ки соҳиби манзилҳои нав гардиданд, даъват ба амал оварданд, ки вазифа ва масъулияти бевоситаи худро дар назди ватан содиқонаю софдилона иҷро карда, барои оромию осудагӣ ва ҳифзи дастоварду музаффариятҳои давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ҳамчун сипари боэътимод хизмат намоянд. хизматчиёни ҳарбӣ дар навбати худ ба президенти кишвар, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ арзи сипос намуда, таъкид доштанд, ки дар ҳифзи марзу бум ва осоиштагии ватан содиқона хизмат мекунанд ва чунин қадршиносӣ онҳоро дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ беш аз ҳар вақти дигар масъулиятшинос хоҳад кард. миннатдорӣ бевоситаи самимии худро ба сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ мерасонем ва мо хизматчиёни ҳарбӣ ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои муҳтарам пешвои миллат арҷ гузошта барои таҳкими сулҳу субот, амнияти пойдор, фазои софу беғубори ватан ва созандагиву зиндагии шоистаи халқи тоҷик софдилона хизмат мекунем. имрӯз мо хизматчиёни ҳарбӣ бо дастгирии роҳбари давлат соҳиби хонаҳои истиқоматӣ шудем, ки хонаҳои истиқоматӣ бо тамоми ҷиҳоз таъмин мебошад, ки дар рафти зиндагӣ мо хизматчиёни ҳарбӣ аз ягон чиз танқисӣ намекашем. бинои истиқоматии навбунёд дар мавзеи зебои шаҳри Бустон қомат афрохтааст ва дигар иншооти муҳим аз ҷумла мактабу бохчаи бачагона, дармонгоҳу марказҳои савдою хизматрасонӣ дар наздиктарин масофа ҷойгир мебошанд. масоҳати умумии ин мавзеъ қариб 1 гектар буда, дар ҳавлии бино таваққуфгоҳи воситаҳои нақлиёт, майдончаи муосири варзишӣ, ҷой барои бозию дилхушии кӯдакон ва истироҳату фароғати истиқоматкунандагон бунёд карда шудааст. ҳамчунин иншооти нав бо шабакаи гармидиҳӣ таъмин буда, ҳар як қисми бинои истиқоматӣ бо 1 адад лифти замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст. имрӯз барои оилаи мо рӯзи фаромӯшнашаванда аст, зеро манам дар қатори дигар хизматчиҳои ҳарбӣ соҳиби он хонави замонавию зебо гардидаам бо тамоми таҷҳизоташ. ҷавобан ба ин ғамхориҳои роҳбари давлат ваъда медиҳам, ки дар оянда ба халқу ватан софдилонаю содиқона хизмат менамоям. мо афсарони қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, умуман хизматчиёни ҳарбии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан аз сиёсати пешгирифтаи ғамхоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳ генерал артиш Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят миннатдорем, ки имрӯз бо манзили истиқоматии хизмати хизматчиёни ҳарбиро таъмин намуда, айни замон мо ҳамчунин ҳайати оилаи мо ҳам соҳиби хонаи сеҳуҷрага гардидем. ҳайати шахсии хизматчиёни ҳарбии қувваи мусаллаҳ як нерӯи тоза гирифта, дар баробари ҳамдигар паҳлӯ дар паҳлӯ истода, мардонавор ва моҳирона диловарона хизмати модар ватанро адо менамоянд. тавре таъкид гардид, таъмини хизматчиёни ҳарбӣ ва аъзои оилаи онҳо бо манзили истиқоматӣ доимо дар маркази таваҷҷӯҳи пешвои миллат қарор дорад ва ин раванд идома дода мешавад. дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои мамлакат танҳо аз вазорати мудофиа наздики 1000 нафар хизматчиёни ҳарбӣ бо манзили зист таъмин шудаанд ва бунёди хонаҳои истиқоматӣ ё худ шаҳраки низомиён барои афсарону оилаҳои онҳо ҳамоно идома дорад. дар ин рӯз ба ҳамаи кӯдакони хизматчиёни ҳарбӣ ҳар гуна ҳадия аз ҷумла шириниҳо тақдим карда шуд. шавҳари ман Ашруф Амриддин тӯли 10 сол мешавад, ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат мекунад. имрӯз оилаи мо аз он хурсанд ҳастанд, ки пешвои миллат барои мо хонаҳои истиқоматӣ бо тамоми шароити ҳозиразамон ҳадия карданд. мо ваъда медиҳем, ки ҳамчун оилаи намунавӣ барои халқу ватани худ хизмат мекунем. من سعیدزاده صحابه فرزند полковник سعیدزاده سعید محمود
миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки чунин хонаҳои замонавӣ бо шароитҳои муносиб ба мо тақдим намуданд. мо аз ин хеле хурсанд ҳастем ки ба мо фарзандони хизматчиёни ҳарбӣ ғамхории беандоза намуданд. ёдовар мешавем ки соли 2016 дар ҳамин мавзеъ бо дастуру ҳидояти бевоситаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои хизматчиёни ҳарбии Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон як бинои дуошиёнаи истиқоматӣ ки аз 32 хона иборат аст, сохта ба истифода дода шуда буд.